салом, фарзона ҳастам бо шумо дар ютуб канали Lifestyle in Korea. Аньясеи робун, Фарзона имнида. Хуш омадед дӯстону подписчикон ба канали Оилаи Тоҷик дар Корея. 8 май дар Корея рӯзи падару модар эълон карда шудааст, яъне ҷашн гирифта мешавад. ҳар сол дар ин рӯз, дар ин вақту соат рӯзи модарон ва падарон, яъне волидайн таҷлил карда мешавад. ин ид дар Корея аз соли 1956 ки дар ибтидо ҳамчун рӯзи модар таҷлил мешуд оғоз шуда буд. яъне соли 1956, аз соли 1956 танҳо рӯзи модарро ҷашн мегирифтанд. вале дар соли 1973 ин ном ба рӯзи волидайн, яъне рӯзи падару модарон гуфта ба ин рӯз, яъне номи падарро илова карданду ба рӯзи волидайн иваз карда шуд ин рӯзи ид, то ҳамаи падаронро низ фаро гирад. таҷлили ин рӯз дар Корея аз анъанаи амрикоӣ сарчашма мегирад. танҳо дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рӯзҳои модарон ва падарон дар вақтҳои гуногун, яъне 9 май ва 20 июн ҷашн гирифта мешаванд. яъне дар Тоҷикистон низ ба мисли мо рӯзҳои модарон ва падарон алоҳида аст. яъне 23 феврал рӯзи артиши миллӣ, яъне рӯзи мардон эълон карда шудааст, яъне ҷашн мегирем. вале рӯзи 8 март бошад, рӯзи занон, модарон эълон карда ҳастанд. ва дар Корея бошад чунин аст. танҳо дар як рӯз рӯзи падару модарон эълон карда шудааст ва дар ин рӯзи махсусан рӯзи волидайн ҷашн карда мешавад. ва дар ин рӯз ба волидайн ҳадя кардани гулҳои сурх ё гулобӣ хеле машҳур аст. аммо бояд дар хотир дошт ки гулҳои сафед одатан дар назди аксҳои фавтида гузошта мешаванд ва гулҳои зард бошад маънои манфӣ доранд. хуб, ба ҳамаи падару модарон ин рӯзи волидайнро табрик мегӯем. умри дарозу хушбахтӣ насибашон. Ник, ассалом бачаҷон. Чӣ бачаҷон? Моеё? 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 누구한테 만들었어? 만들어서 그냥 선물 줬어. 누구한테? 오늘 어버이날이야, 맞아? 응. 서지 бачаҷон. хуб, подписчикон, бачаҷони ман синфи як меравад дар ана ҳамин Корея, дар мактабаш, дар як аз мактабҳои ана ҳамин шаҳри Тегу. имрӯз кача рафтем бача? 엄마 기다려주세요. имрӯз дар Корея 엄마 선물이에요. 엄마 선물. камсамнида раҳмат. имрӯз дар Корея рӯзи вай аст, рӯзи волидайн, рӯзи падару модар аст. аз мактаб ана ҳамин хечиз равон кардан туҳфа ҷонёча. чӣ хеле ки дар Тоҷикистон, масалан дар худомон 8 март аст рӯзи модарон, алоҳида рӯзи занон, ва 23 феврал рӯзи мардон мегӯянд, рӯзи артиши миллӣ, яъне рӯзи мардон, рӯзи падарон. дар Корея бошад алоҳида нест, якҷоя аст, яъне 8 май рӯзи волидайн аст, рӯзи падару модарон. рӯзи ҷумъа, шанбе, якшанбе ҳам фақат борон буд. ҳаво хеле тоза шуд. вой бача, аньясеё, синсиним, алиҷон. на чашта инам падарка оварда. алиҷон, иго оммаанте мамнунун гоеё. ва камсамнида. раҳмат, ой дӯст медорум мега сарангҳе. ҷони оча, имрӯз рӯзи волидайн. игӯ кадас бори очаш.